модари солим, кӯдаки солим. ғизои аввалини иловагӣ барои кӯдакон дар Тоҷикистон. пеш аз тайёр кардани хӯрок, ҳамеша дастони худро бо оби тоза ва собун шӯед. ҳамеша обро ҷӯшонед. пеш аз истифода об бояд аз 3 то 5 дақиқа пурра ҷӯшонида шавад. аз ғизои асосӣ пюре аз картошка ё биринҷ оғоз кунед. ғизои иловагии кӯдаки худро бо маҳсулоти дорои сафеда ва нерӯи зиёд ғанӣ гардонед, ба монанди равғани растанӣ, лӯбиё ва мош. хӯрокҳои дастраси маҳаллӣ аз қабили мош, наск, лӯбиё сарчашмаи хуби сафеда барои кӯдаки аз синни 6 моҳа мебошанд. боварӣ ҳосил кунед, ки ғизои кӯдаки шумо хуб омехта карда шудааст. боварӣ ҳосил кунед, ки ғизои кӯдак мувофиқ аст, яъне на ғафс ва на тунук аст. аз синни 6 моҳагӣ ба кӯдак дар як рӯз 2-3 маротиба хӯрокҳои серғизо ба монанди лӯбиё, наск, меваву сабзавоти маҳаллӣ диҳед.